салом гуфт амада о дуртарав чи қа наздик омада исти о ассалом гу ассалом гу хуш омаден ба канали арзанда гу хуш омаден ба канали арзанда молодец ман инҷа стиркамо дам тамошобинони гиромӣ мана аёдам омада ки тифала даргиронам инҷода ман посудҳои нав шиштам ва ҳамаи бутилкаҳоя ҳайсиёвуша анилфара маша инҷода андохтам бози тифал обаш ҷӯшад инда меандозаму ба дар мегиронамша камтар ҷӯшад ҳамино посудҳои шиштагӣ ҳастам ва хел тамом инҷаҳо чара мебинӣ не ҳол исто ман инҷаҳои нав ҷамъ кардам рости гапшап тамошобинони гиромӣ чӣ гап шуд гӯен ҷози палисоз кардан дар кор ман ин розетка мани розеткая мана хел кардан шабам хел пақ шуд хайрат автомат буд автомат партофтак мана ҳамин ғаштак гӯен розетка камтар бисёр не камтарак об шудагӣ буд ҳаваям хел намедонам чӣ кардак ки ишқили партофтак пақ кардак баъд саҳри ҳозир ноша палисоз мекунем саҳри амакия файрод кардем ки омада вай кунанд соз кунанд хайрат омадан соз кардан рафтан гуфтанд ки соз кардан намешавад лекинам хел маҳкам карда мемонамша ки то ки ақаллан телевизор даргирад барое ки партофтагӣ буд ҳамаш ай автомат ҳамаш не ҳамин хона телевизор кор намекардак барои ҳамиам хел соз кардан ки телевизор даргирад гуфта хай ба веш баъд соз мекунемша мана мехел ҳозир ман чӣ кор дорам ман ҳозир ҳаваи стерилизовать кардан дар кор раковина шудан дар кор ва тамом баъд дигар кор нестай гӯем баъд шкафҳои либосоша ҷамъ мекунем тамом мана мехел видеои нав монтаж кардам загрузка кардам то бегоҳ ҳаваи загрузка мешад баъд бегоҳӣ насиб шавад агар ки шавад агар мемонамша як борам хол инҷо шуд бас кришкаша мемонам куштамша месад озим мегирим шума хуб тамошобинони гиромӣ ман аллакай бутилкаҳоя гирифтам ва дастаткати нарас нилуфар гуфтанӣ ҳастам ки тамошобинони гиромӣ мана ин непроливайкаи нилуфару ва манавай бутилкаи сиёвуш авентовски ай россия гирифтагӣ ҳастем ва навай фиолетовиша гӯем ай ҳамин тоҷикистон гирифтам беҳад ҳамин ай россия гирифтагӣ чизо беҳад нағз то ҳол гӯем мо истифода бурдестем шуна ва ман ин ай тоҷикистон гирифтагиша аллакай мана ин соскаш гӯям мана ин резинаш гӯем аллакай вайрон шудагӣ ҳаст даридагӣ ҳастай безеб шудагӣ ҳастай гӯемам хел ва ҳам худи ҳамин бутилкаам хел чӣ хел гӯем хушрӯ не сахт не мана ин ҳам хел агар ҳам ина раси ҳам хел мебинӣ ки чӣ хел ин качествени чӣ хел ин нағзай чанд бор ҳаминам қа ғалтондагӣ сиёвуш берунда коляскада меша ай коляска мепартадша тез ва то ҳол ягон чӣ нашудаги ва инаша рости гап амин намедонам ягон бор ғалтонда ё ки не ина бисёр ман истифода намебурдам ҳам вақт хонада ягон ҷураве мекард ина мегирам барои ҳамин беҳад нағз мана ини нилуфарам непроливайкаш нағзай беҳад нағзай манҷа нилуфар устогӣ кардиста инда намедонам моша ҳозир қоқ шаванагар баъд ман мекунам ва ина гӯен тамошобинони гиромӣ мани дарунаш мани ин углош неудобно ҳай тоза кардана вот так делай видишь вот так ай хелда чизи нағзай чизи хубай нилуфарда то ҳол ман ҳаминда об мегирам агар ки ҳатман кӯча буроем агар тамошобинони гиромӣ мана ҷурғоте ки дирӯз ман кардам тайёр шудам хел сахти хушрӯштак ва яке аз тамошобинон гуфтанд ки шумо чӣ кор кардем чӣ андохтанд ки хел сахти хушрӯ шудак хуб тамошобинони гиромӣ аз ҳама асос вақте ки ҳамин
бай меандозен, сафеди меандозен, бинен ки шир ҷӯш набошад ва хунук шудаги низ набошад. Аллакай ки хунук шуд тамом ва ҳамхел суст мебиёд. Агар ки ҳамхел вақти на сӯзону на хунукаш да андоза нагар ҳамхел сахти хушранги халадес барин мебиёд ва ман ҳама вақт ҳамхел кардам. Ман ҳама вақт ҳамон шира дастам кати мебинам кани агар ки дастам сӯзад агар неҳоли агар ки масалан хел як бора вақте меандозем хел сӯхт дарав мегирад кодам он вақташ да не ами вақте ки меандозен камтар тоқат карда метунен аллакай сӯзони баъд нест дастон намесӯзад гӯем ана ҳамон вақта андозен нағз мебиёд хушрӯ мебиёд ва ман ҳозир ду бор се боре аллакай мекунам ҳамхел ҷурғоти хушрӯ мебиёд ҳамхел нағз мебиёд ки аҷоибот ҳамхел ба мазза мешавад. Ози ман ина чакка мекунам бинин зардобаш аллакай буромадай ана мехел Нилуфар ози на саршашта буромадак либосаша пӯшидак худаш либосаша мепӯшад меёд ки мана инаша теманда инаша те ва яше те чизе ки ман гум не намепӯшам ман ина мепӯшам. Сурат оси сурат гиримша чӣ хел сурат гиримша лабоша чи бо хе мекадай бо хе ози тамошобинони гиромӣ намедонам овозаи мана нағз шунидестен маска кати ёки не ман вай рафтестам ман алайхони хуштоман буромадам хона рафтестам онҷода бинем чӣ хел агаротаи хушро кадеста харид кардам кӯдакодам йогурт ин авқот бурда будам хуштоманамда берун ҳаво гарм киям хел ҷойгоҳ бошад این اگرچه چقدر خوش رو کردیم شما نخواستم نشان دادم عجیبات خوش رو حق کردیم ریحان شنوندگی پمیدور بادرینگ کدو هر چی باشد من اینجا داد نیست اینجا گشت چشم برامدیم کروبوش اینجا خیلی آب من آمده نگریفتم من اینجا سوخوی ماست از یک میله тамошобинони гиромӣ ман аз субҳи саҳар кати ман ҷурғота гирифтам ҷурғоти ман тайёр шуд бинен чӣ хел хушрӯ хоб рафта аҷоибот сахти хушрӯ гӯем беҳад манда маъқул шудак ва рости гап ман дина вақте ки андохтам фикр кардам ки ҷӯши бадай намешад месӯзад ки не бинен бо хушрӯ хоб рафта анамахел امروز نصیب این جرقات کتی وای میکنم پیروگ میکنم برای همین من جرقات کردم راستی که کمتر کردم 1 لیتر و چقدر بگم حرکت کردم که همین 1 لیتر جرقات کردم و تیز کنم اساس اون که خیلی کودکو چکه کنم اوقا نمیخورن همین جرقات خوش رو میخورن برای همین نیلوفر چی خوردستین شما؟ може як طرفه کنم ببینین یک لبنونه گرفته من خیلی شد که امجا بشینین آزی من وای کنم میبیم اینجا سیوش بینن امروز سیوش بهت خلیگان شده اینجا خیکه دسته نمیدونم برای چی من امروز وای کردم چی میگوین پختو پاس کردم گوین اینجا да мана пирог тайёр кардам субсирх нишон додете мультиваркада хеле шуд ки ман пирог тайёр накардам имрӯз пирог тайёр кардам гуфтам мавиз кати
Ozi mechashim. Va inja درستی که یک بار هم خیلی بسیار نان تیار کردم. دو تا دیگه‌اش با وایده ایستاده. یک تا همینش هم خیلی سبزرخ شد دیر کردم گویم. و ایناش دیگریش همش هم خیلی خوش روحک سبزرخک شدیان ناز گویم. راستی که یک بار سروسیما شدم. آب بسیار انداختم بعد گفتم چیکار میکنم باید که همش خمیر کنم بعد گفتم خیلی چیکار نمیکنم همش نان میکنم با دادمشون پگاه می اومدن خیلی با خانه گرفتن نان میبرم انا میخوام تماشا بینانی گرامی از نیلوفر اینا نیلوفر میگم بیا شوربا هست شوربا خوریم برش هست خرن نه یک لب نانی گرم گرفته خورده است سیاوش هم همین احوال و علاقه سیر کردک برای اول این تریتوری نامده است اگر اومدک یک تا نان دستش دارم نان خورده شده بودم این نان گریده اون من گویم یک تا نان علاقه تمام شده تا دیگهش تفتانده یک بگونی تا یک تاش تمام شده گر نقص رفتیم بای سخاری کو رفتیم خلیگان شما رفتیم همچه دمشنین بیام اول این کرپاچه پرتم خیلی بعد کداکوی میشنم انا تماشا بینانی گرامی یک تا همین پرشد رو مده نمیموننده من ازی میبریم شد شد یک دست کتی نولوی می ناز آمدگی هسته من به هدم این پیروکا ناز میبینم خیلی شد که من تیار نکردم همین پیروکا این عجیب سر روغن شده و سر مویز من خودم خواستم که بخیر مویزش بسیار شد نمیدونم چقدر به هد ملایمی ناز شدگی هست Севушек не севушта истерика, як-то игрушка лего игрiste ve rost modeste rost namisten megalta dot mezana. Bio miamur damsya. Wi-Fi. Wi-Fi bio. Aka nazınız kariste. Bio yen. Чисмо гжнашдин ё ташнашдин. Ha? Abine duruga erkagi kadistayım. Duruga erkagi kadiste. Dasta napçı bu. Ana dedi oxi. Hiç naşday to'tadi, hiç naşday. Gane hiç naşday.